Бишканам ё нашканам, қалфи дари сандуқчара бигирам ё нагирам. Беҷура. Ассалом, раис. Раис, ассалом алейкум, раис. Чӣ? Мешава. Коргари нав худати, а? Ҳо, ака, дин омадам. Дим рӯза кор кистам, раис. Пеш чӣ кор мекардӣ? Такси мезадам, ҳамин шаҳрда такси мезадам, оз иҷа кор кистам, кор иҷа маъқулай. Қонуну қоидаи иҷа медонӣ, хай? Ҳо, ҳо, раис, ҳо. Асос, гудакҳоя беназорат намонен. Хуб нигоҳ кунен, пеш ай хона рӯй кардан, аввал шикамошон сер кунен. Ягон ширинӣ, ягон печин, творог, ягон чи битенша, ба хона равон кунед. Тамом, раис, тамом, тамом, раис. Ай қафои кор шав. Хоб, раис. Бишканам ё нашканам, қалфи дари сандуқча. Э? Ту чӣ мекорӣ дар берун? Ту ягон чӣ хӯрдӣ? Ту ягон чӣ хӯрдӣ? Шеф гуфт, ки гулакҳо пеши хона рафтан ягон чӣ бихӯранд. Ту намехӯрӣ, шеф ма деде пичин пичин блинчик ататамат ак а. А, ту творог. Ози ме очо мочо мочо мо очи мо да ту мебурам. Ози творог шметам. Ама да ту кака ти ти лоло. Э, гӯш ки мара, фирор мара. Биши иҷада. Ту ҳамун таксист нестӣ? Ҳо. Ман тура чанд бор ши гуфтаистам, ман ҳамғили боботам. Ман иҷа ба сари бачам омадам. Дада? Биё, бача, мерем. Ман ҳамғили боботам.